روز بخیر بیننده های عزیز و گرامی، با امید این که روزی خوبی خواهید داشت برنامه نویدی بمدادی رو از آزادی تقدیمتان میکنم. سربینازی روح‌الله هستم و تا 10 دقیقه دیگر شما را با خبرهای تاجیکستان و جهان آشنا خواهم کرد. امروز 5 مارت است و ساعت در دوشنبه 11. سرخطی مهمترین خبرهای روز. پسری مуовини раиси оҷонси зиддифасод در توجیکستان با қаллобӣ متهم می شود. توҳфаи шаҳрдори душанбе ба занони роҳрyб. комиссия иҷозат дод раиси додгоҳи олии қирғизистонро ба ҷавобгарӣ кашанд. як корманди дотитонии вилояти суғдро ба қаллобӣ муттаҳам карда ба зидди ӯ парванда кушоданд, вале манобеъ мегӯянд феълан дар озодӣ аст. манучер аҳмадзода писари музаффар аҳмадзода муовини аввали раиси оҷонси мубориза бо фасод аст ва дар шӯъбаи назорати иҷрои қонунҳо дар мавриди ноболиғон ва ҷавонон дар дотитонии суғд кор мекард. назари ӯ ва ё пайвандон ба қазия маълум нест. манобеи радиои озодӣ дар мақомоти тафтишотӣ рӯзи 4 март гуфтанд дотитонии кул ба зидди ӯ парванда боз кардааст ва таҳқиқи он идома дорад. қаллобие ки ба он аҳмадзодаро гумонбар медонанд ба замони кораш дар ноҳияи рӯдакӣ рабт дода мешавад. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ин замина чизе нагуфтанд. дар дотитони кулли тоҷикистон иттиҳом ба зидди манучер аҳмадзодаро шарҳ надоданд. аммо як масъули ҳукумати ноҳияи рӯдакӣ рӯзи 4 март гуфт парвандааш ба тақсими нодурусти замин дар ин ноҳия рабт дорад. радиои озодӣ дар моҳи ноябри соли гузашта дар заминаи тақсими шубҳаовари замин таҳқиқ анҷом дод. дар пайи он рустам акрамзода раиси пешини ноҳияи рӯдакиро аз мансаб барканор карданд. юсуф раҳмон дотитони кулли тоҷикистон моҳи феврали имсол дар нишасти матбуотӣ ба суоли хабарнигори радиои озодӣ дар мавриди ин таҳқиқот гуфт гурӯҳи корӣ масъалаи заминфурӯширо дар ноҳияи рӯдакӣ месанҷад. шаҳрдори Душанбе тасмим гирифтааст дар остонаи рӯзи модарон ба беш аз 1000 зани роҳрyб ба миқдори беш аз 3,5 миллион сомонӣ туҳфа диҳад. тавре дафтари матбуоти ҳукумати шаҳри Душанбе хабар додааст ин туҳфа ба занони роҳрyб барои зебоиву тозагии шаҳр тақдим мешавад. аллакай як қисми ин туҳфаҳо ба занон тақдим шудааст. дар шаҳри Душанбе аксаран занон роҳрyбӣ мекунанд ва 80% кормандони хоҷагии коммуналии шаҳри Душанбе низ занон ҳастанд. дар гузашта низ шаҳрдори собиқ ҳам ҳамасола дар арафаи соли нав ва рӯзи модарон ба занони роҳрyб туҳфа тақдим мекард. дар шаҳри Душанбе наздики 2500 зани роҳрyб кор мекунад. маоши занҳои роҳрyб дар Душанбе аз 600 то 1000 сомониро ташкил медиҳад. дар стратегияи миллии муваққати иёлоти муттаҳидаи амрико ки ахиран аз номи президент ҷо байден ба нашр расид гуфта шудааст русия тавсияи нуфузи худ дар ҷаҳонро ҳадаф гузошта ба ноустувор сохтани меъёрҳои мавҷуда дар арсаи ҷаҳонӣ нақши харобкоронаро мебозад. ҳамчунин ин кишвар дар баробари чин талошҳои зиёдеро барои заиф сохтани иёлоти муттаҳидаи амрико анҷом додааст то вашингтон натавонад манфиатҳои худу ҳампаймонҳояшро дар саросари ҷаҳон ҳимоят кунад омадааст дар стратегия. вале рақиби асосии иёлоти муттаҳидаи амрико дар арсаи ҷаҳонӣ на русия балки чин номида шудааст. чин ягона рақиби амрико дониста шудааст ки бо истифода аз тавонмандии иқтисодӣ, низомӣ, технологӣ ва талошҳои дипломатӣ метавонад барои низоми бозу устувори байналмилалӣ хатар эҷод кунад. номи русия ва чин дар қисмати назорати таслиҳотӣ низ зикр шудааст, вале ҳамзамон қайд шудааст ки амрико барои гуфтугӯ дар ин масъала ва дар умум роҷеъ ба суботи стратегӣ омода аст. дар стратегияи мазкур эътироф шудааст ки низоми худкомагӣ ба демократия аз ҷумла амрико ва ҳампаймонони он хатар дорад. мақомоти афғонистон гуфтанд дар пайи таркиши бомбе дар шаҳри ҷалолобод ки онро ба бахши дигаре аз ҳамлаҳои ҳадафмандона медонанд як пизишки зан кушта шудааст. атоулло хугиёнӣ сухангӯи волои нангархор ки ҷалолобод марказаш аст гуфт дар мошине ки пизишк нишаста буд бомби миқнотисӣ ё магнитӣ гузошта буданд. дар ин ҳодиса як тифл захмӣ шуд. ба қавли хугиёнӣ пизишки зан дар шифохонаи хусусӣ дар ҷалолобод кор мекард. то кунун масъулияти ҳамларо
касе ё гурӯҳе бадъӯҳда нагирифтааст. 2 рӯз пеш дар ҷалолобод 3 хабарнигори занро ба қатл расонданд ва масъулияти ҳамларо гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ё доиш ба дӯш гирифт. дар моҳҳои охир ва дар пасманзари гуфтугӯҳои ҳукумати Афғонистон ва Толибон барои даст ёфтан ба сулҳ, куштори хабарнигорону фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва намояндагони мақомот дар ин кишвар афзудааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. Комиссияи интизомии шӯрои додрасҳои Қирғизистон 4 март дар пайи баррасии дархости додситонии кул иҷозат додааст, ки раиси Додгоҳи олии он кишвар Гулбара Калиева ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад. худи Калиева дар ҷаласа ҳузур надоштааст ва намояндаи ӯ хост ҷаласа ба иллати бемор будани раиси Додгоҳи олии Қирғизистон ба таъхир гузошта шавад. вале намояндаи додситонии кул гуфтааст, қонун иҷозат медиҳад, ки масъала бе ҳузури Калиева баррасӣ шавад. бинобар ин комиссияи интизомӣ дархости додситониро бе ҳузури Калиева баррасӣ карда иҷозат додааст, ки ӯ ба ҷавобгарӣ кашида шавад. ҳамчунин комиссия аз президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов дархост хоҳад кард, ки Калиеваро муваққатан аз мақомаш барканор кунад. Гулбара Калиева аз 22 сентябри соли 2018 раиси Додгоҳи олии Қирғизистон аст. раиси Кумитаи амнияти миллии Қирғизистон Хамчинбек Тошиев моҳи декабри соли 2020 хабар дод, ки ба зидди Гулбара Калиева бо гумони сӯистифода аз мақом парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. дар Ӯзбекистон аз 1 марти соли равон ҳаҷми умумии маблағҳое, ки созмонҳои ғайридавлативу ғайритиҷорӣ аз сармоягузорини хориҷӣ дар як соли тақвимӣ бо огаҳ кардани ниҳодҳои қайди давлатӣ дарёфт мекунанд, аз 20 то ба 100 нишондиҳанда афзоиш дода шуд. тавре аз вазорати адлияи Ӯзбекистон хабар доданд, ин меъёр дар фармони президенти он кишвар Шавкат Мирзиёев дар бораи чораҳои иловагӣ барои дастгирии созмонҳои ғайридавлативу ғайритиҷорӣ, таъмини фаъолияти озод, ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии онҳо дард шудааст, ки 3 март ба имзо расид. бар асоси фармон муҳлати қайди дубораи созмонҳои ғайридавлативу ғайритиҷорӣ дар Ӯзбекистон аз 1 моҳ ба 15 рӯз кам карда шудааст. ба ҷуз ин бунёди ҷамъиятии дастгирии созмонҳои ғайридавлатии Ӯзбекистон барои сармоягузории лоиҳаву барномаҳое, ки аз буҷа маблағ дарёфт хоҳанд кард, ба рушди ин навъи созмонҳои дохилии он кишвар равона шуданд. варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи ҷудо Гранд Слем, ки имрӯз дар пойтахти Ӯзбекистон оғоз ёфт, ширкат меварзанд. дар ин мусобиқаи байналмилалӣ, ки дар маҷмӯаи варзишии Ҳумо Аренаи Тошканд то рӯзи 7 март идома меёбад, Тоҷикистонро 14 варзишгар намояндагӣ мекунад. ба иттилои сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо, дар ин мусобиқа ҳудуди 500 варзишгар ва аз 71 кишвар ширкат меварзанд. Тоҷикистонро дар сабқати мардон 13 варзишгар муаррифӣ мекунанд, ки дар байни онҳо паҳлавонони маъруф Сомон Мамадбеков, Темур Раҳимов, Кумроншоҳи Устопириён, Шакармамад Мирмамадов, Саид Ҷалол Саидов ва Акмал Муродов ҳастанд. дар сабқати занона бошад, танҳо як нафар аз Тоҷикистон Шоҳида Қаландар ва қуввоозмоӣ хоҳад кард. ӯ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: мехоҳам мисли мавзунот чорива, ки дар риштаи муштзанӣ дар олимпиада ҷоизадори медали биринҷӣ шудааст, мехоҳам мисли ҳамон ман ҳам ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шавам. варзишгарон дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо дар Тошканд ба ҷуз аз медал соҳиби имтиёзҳои олимпӣ мешаванд. инчунин ба беҳтаринҳо ҷоизаҳои молӣ тақдим мегардад. дар ҳар як вазн ба ғолибон $5000 барои ҷои дуввум, $3000 ва барои ҷои севум $1500 супурда хоҳад шуд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 март чунин таъин кардааст.
хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи навиди бомдодӣ тақдиматон кардам. матлабҳои аз ин ҳам бештари моро метавонед дар вебсайти радиои озодӣ пайгирӣ кунед. то барномаи навбатӣ хайр, худо нигаҳдоратон.